раиси ҷумҳури Тоҷикистон рӯзи шанбе 12 май дар суҳбат бо аҳли дин ва зиёиҳо гуфт то кунун дар ҷангҳои кишварҳои хориҷӣ беш аз 500 шаҳрванди Тоҷикистон кушта шуда, беш аз 600 нафари дигар дастгир гардиданд. ӯ аз он нигаронӣ кард ки баъзе аз мардон ҳамроҳи худ зану фарзандонашонро низ ба майдонҳои ҷанг бурда буданд ва пас аз кушта шудани онҳо саргардон монданд. در این باره جناب اولی گفت قید کردن که یک قسمی از آنها و ما از معلومات رسمی همچنانی که اطلاع داریم قریب 7000 جنگجویان در افغانستان قرار دارند و البته خیلی خوب میدونم که تاجیکستان عزیز ما زیاده از قریب 1400 کیلومتر مرز داریم با افغانستان. این همه وقت از ما زیرکی سیاسی را طلب می‌نماید. президент Эмомалӣ Раҳмон барои муаррифии исломи воқеӣ ба мардум махсусан ҷавонон нақши имомхатибҳоро муҳим донист, аммо дар айни замон аз баъзе онҳо ба хотири пайравӣ ва тарғиби ақидаҳои ифротӣ интиқод кард. дар давоми чанд соли ахир 23 хатиб ва ноибонашон ки ба қавли раиси ҷумҳур аъзои ниҳодҳои террористиву ифротгароӣ буданд боздошт шудаанд. умуман агар мо ҳамин фарзандонро соҳиби таълиму илм кунем, агар албатта ҳамин терроризм ҳамин худаш аз байн меравад. ба мо дастур доданд ки доим дар таълиму тарбияи фарзандон бояд ки пешсаф бошем, саҳми худмонро бигзорем, нагзорем ки беҳудаву корҳои беҳуда кӯдако дигарон ба дигар корҳо. президент таъкид кардааст ки шуруъ аз аъзои ҳукумат то раисону имомхатибон барои ободонӣ аз ҷумла сохтану таъмири мактабу роҳҳо намуна бошанд. дар мулоқот аз тарафи иштирокдорон низ барои беҳбуди вазъ пешниҳодҳо шудааст. умуман аз ҷониби соҳибкорон бисёр пешниҳод шуд. ман фикр мекунам ки бисёр ҷуръати баланд занҳо доштанд. аз он ҷиҳате ки бонувон мехестанд, бо як ҷуръати баландона мегуфтанд ки мо масалан як бинои кӯдакистон месозем барои 300 то 350 барои кӯдакон, ё барои таъмири 1900 масалан як мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ аз ноҳияи вақт хело зан буромада бо самимият гуфтанд ки масалан як биное барои кӯдакони ятим месозанд, ба истифода медиҳанд хобгоҳ. вохӯрии президент бо фаъолони ҷомеа дар ҳоле баргузор шуд ки баъд аз 5 рӯзи дигар моҳи Рамазон аст. дар зимн аз соҳибкорон даъват шуд ки мисли солҳои пеш нархҳоро ба таври сунъӣ боло набаранд. шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.